салом алайкум ба ҳама мардуми тоҷик ва ба ҳама мухлисои шахсан хидм. Яъне ралик гуфтанем ки тӯли чанд қадна будем да шикаст да бохт будем. Гуфтанем бародаро ки як трек партофтем ба номи модар да инстаграми навмон ки айнол подписчик сар када будем. Бародаро дидим дар муддати як рӯз 1 миллион гирифт. Ай бармеояд ки шумо да беяд маъқул шидагии трек. Ман монанди трекҳо бисёр навистагим ва мехом танҳо дар пеши шумо бихонам аз наздик. баъде ки ин қадар ай тарафи наздикҳо, ай тарафи баъзе рафиқҳо, ай тарафи баъзе бародарое ки ба ҷон баробаршон медонистам зарбаи сахт хӯрдем, шикаст дидем. баъди ё шумо мара умедвор кардем, агар ман ноумеди сахт шида будам ами ҳаётам, ами карьерам, ами пешравиёмам, шумо танҳо шумо мухлисо мара умедвор кардем ва ман мехоҳам ки ай пеш дар назди шумо ҳамин трекҳои нав ба нав ман бихонам, на танҳо треки модар. ба монанди ин трек бо бисёриҳо ҳастай, бисёр трекҳо ҳастай. аниқ маъқултон мешавад. гапҳои нав, текстои нав, чи ғаму дарде ки дар дилам буд, чи ашушене ки дар дилам буд, ҳамаша ба тариқи текст ман нависондагим реп карда мехоҳам ки консерт дода дар назди шумо бихонам. дар пояни ҳамин видео бинависем ки кадом шаҳри ноҳияда мара дидан мехоҳем. ман ҳамун шаҳри ноҳияда аниқ консерт мемонам. дери дер ба соли нава шумо метавонем биёен ай пеш трекҳои мара гӯш кунен ва ҳаловат барен. ҳазор раҳмат ки мара фаромӯш накарден, ҳазор раҳмат ки мара дастгирӣ мекунен. ман фахр метавонам ки ҳамқа мухлис дорам ва ҳамин қадар одамое ки дастгирӣ мекунанд да бар ман. обод бошем бародаро, дар зери комментария бинависен ки дар кадом шаҳри ноҳия мара дидан мехоҳем.